Ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинони ютуб канали мо Насим Теҷе. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми мошинхар, ҳама каса хуб ҳастен, зиндаву сарбаланд бошед. Дӯстони азиз, дар навори имрӯза мошинҳои фурӯшӣ аз ҳар минтақаи Тоҷикистон рой кунанд. Мо рекламашро мекунем. 1000 рубли русӣ баробар ба 118 сомонӣ мебошад. Касоне ки мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, ягон техника барои реклама кунед ё ки фурӯхтан дошта бошед, марҳамат дар ватсаби 911 32 43 44 суратоша ё ки видеош карда қатъи маълумотои пуррашро кунед, иншоалло ки реклама карда дӯстони азиз фурӯхта медиҳем. Дар навори имрӯза бо дархости подписчикҳо фақат як навор Opel Astra, яъне ки фақат хаҷбекора ба навор гирифтем, баъд шумо пешкаш мекунем. ба хотири меҳнатҳои мо ҳатман лайк бизанед ва дар канал подписат кунед. Дӯстони азиз, ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. салом дӯстон, беҳтарин хабар барои муҳоҷирон. Марҳамат бизнеси тайёр аз 600 рубл то 3000 рубла, яъне ки бизнеси кроссовки мебошад. Дӯстони азиз, бародармон интернет-магазин дорад ки беҳтарин нархҳо ҳастанд ва беҳтарин качествени мебошад кроссовкиҳошон. ва ссилкаи телеграм каналшо дар таги комментарий мондаги ҳатман бирем подписатсия кунед. ҳамрӯза аз нарху навои кроссовки ва аз моделҳои нав бохабар мешавед. инҳо дӯстони азиз танҳо оптовӣ фурӯхта мешавад. тамоми ҷойҳои федератсияи Россия доставка мекунад. марҳамат рақамҳое ки дар экран мебинед, метавонед дар рақамҳош муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба навори имрӯза. Якумин июли моҳ Mercedes Zaychik мебошад. Соли баромадиш 2004 сол. Мотор объем 2.2 литрай, коробкаш механикай. Судишворияш газу бензин ҳардуш кор мекунад. Мошин дар беҳтарин ҳолат дӯстон гуфтаги қарорат. Мотор, коробка ходовой 100%, 4 баллони нав дорад. ина марҳамат медорем ба дуруни салонш ки яъне ки бениҳоят хубай. Коробкаш механик, 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. срочно фурӯхта мешавад. 33000 сомонӣ аз номи сомона мо гап занед, арзони хуб мешавад. рақамҳои ватсапаш мондаги дӯстон, марҳамат метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, марҳамат боз як то дигар Mercedes равон кардем аз тарафи подписчикҳо. Mercedes сечкаи объёмни ҳастай. соли баромадиш 1998 сол. Мотор Д, коробкаш механикай. газу бензин ҳардуш кор мекунанд. гуфтагия ки ҳуҷҷатош то моҳи июла, яъне ки срок дорад. 4 баллони нав дорад. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нарша бародари азиз 53000 сомониш мега. боз иншоалло ки камтарагида, яъне ки савдо дорад. рақамҳои ватсапаш 979 17 45 17 қад метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқашон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба навори хачбекҳо. мегузарем ба якумин июни, яъне ки хачбеки фурӯшӣ. соли баромадиш 1997 сол. Мотор 1.6 литрай, коробкаш автоматикай. судишворияш газу бензин ҳардуш кор мекунанд. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мотор, коробка ходовой 100%, рақамҳои мошин яъне ки транзит ҳастай, краска дорад нестай, краскаш сабсафед, 4 дискабалон пачка, мотор, коробка гуфтагия 100%, 1 сола ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардаги ҳастай, қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. 97 сол. нарша 48000 сомониш мега. боз гуфтагия ки камтарагида, яъне ки савдо мешавад. одамое ки 5-6 ҳазор сомон, яъне ки арзон фикр нагуфтагиай, илтимос беҳуда занг назанед. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хачбеки навбатиямон соли баромадиш 1992. мотор 1.6 литр, коробкаш механикай. газу бензин ҳардуш кор мекунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. дискош престижни, краскаш сурх, дар шаҳри Душанбе гуфтем. нарша 25000 сомониш мега. мотор, коробка ходовой 100%, 92 сол. 1 сола ҳуҷҷат дорад. рақамҳо барои тамос 907 01 01 25 қадам метавонед дӯстон ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарашон аз худашон дастрас кунед.
дӯстони азиз, эълони навбатиямон хачбеки фурӯшӣ соли баромадаш 1996 мотори 1.6 литр, коробкаш механикаи сӯзишворияш бензин ва газ. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Мотори коробка ходовой 100% қарор дорад. Айни ҳол дар шаҳри Бохтар, Пешина, Қурғонтепа. Номерҳои мошин транзита, 4 баллони нав дорад. Дискҳои простой, краскаш сиёҳ. Хулоса утилизатсия кардагӣ ҳастай. Қарор дорад гуфтем дар шаҳри Бохтар. Нархи мошина 30 000 сомониш мега. Камтар дигар савдо дорад. ина марҳамат даруни моторш тамошо кунед, чӣ хел беҳтарин ҳолатай. Рақамҳо барои тамос 885 55 35 95 қадам метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, панҷумин эълони мо мошини фурӯшӣ хачбек соли баромадаш 1993 мотори 1.6 литр, коробкаш механикаи сӯзишворияш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Гуфтагӯяд ки камтарак, яъне ки краскаш нарӯшка кор дорад. Қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин бошад 19 800 сомониш мега. Камтарак дар савдо дорад. Рақамҳо барои тамос 985 10 94 06 қади метавонед дӯстон муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, ҳатман ба хотири меҳнатҳои мо дар канал подписатсия ва лайкҳоро фаромӯш накунед. Раҳмати калон барои дастгиритон. дӯстони азиз, мошини навбатиён хачбеки фурӯшӣ солаш 1996 мотор 1.6 литр, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия кардагӣ ҳастай. Дискҳои престижни қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин бошад 35 000 сомониш мега. Рақамҳои соҳиби мошин 903 00 62 00 қади ба ҳамин рақамҳо метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, мегузарем ба ҳафтумин мошини фурӯшиямон хачбек соли баромадаш 1997 мотор 1.6 литр, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. Мошин гуфтагӯяд ки қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Қумсангир нархаш бошад 37 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос 933 14 14 10 қади метавонед муроҷиат кунед, яъне ки камтар пешаш нарӯшка кор дорад. гуфтагӯяд дӯстон ки ҳуҷҷатҳош бучидагиянд, марҳамат метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ҳаштумин эълони мо хачбеки фурӯшӣ соли баромадаш 1997 мотори 1.6 литр, коробкаш механикаи газу бензин ҳардуш кор мекунанд. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Мотор коробка ходовой 100%. Чашкиёш гуфтагӯяд ки варид надорад. Қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин бошад 30 000 сомониш мега. 4 баллони пачка часпондагӣ. Краска талаб нестай. Дискҳои простой. рақамҳо барои тамос 553 55 39 39 қади метавонед муроҷиат кунед. инак дӯстони азиз, эълони навбатиён хачбеки фурӯшӣ солаш 1996 мотор 1.6 литр, коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. мошин гуфтагӯяд ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин бошад 31 500 сомонӣ фурӯхта мешавад. номерои мошин транзит ҳастад. касоне ки хадор бошед дар рақамҳоро экран буда 019 72 27 27 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқашонро аз худи соҳибашон пурсон шавед.
ва дӯстони азиз, касоне ки мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман мода муроҷиат кунед. Мо реклама кардан иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Рақамҳои ватсапи 911 32 43 ва 44 хади метавонед муроҷиат кунед. Раҳмати калон барои дастгиритон. дӯстони азиз, ин охирин мошини фурӯшиамон ҳаст дар навори имрӯза. Хачбеки фурӯшӣ 95 сол, 1.6 литр мотораш, коробкаш механик, газу бензин кор мекунад. Мошин қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Вахш, нархеш бошад 38 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Рақамҳо барои тамос 93 776 13 88 хади метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтаршон аз худи соҳибашон дастрас кунед. Зиндаву сарбаланд мошин шароина. Раҳмати калон барои дастгиритон ки моро дастгирӣ мекунед, дастгирии хуб мекунед. Худованд нигаҳбонтон бошад. Саломат бошед. Раҳмати калон барои дастгиритон.